Ассалому алайкум, ҳастан изини саломат ва хонавод саломат бошед. Модер ҳамаятӣ ман мегӯям ки ҳаёт мисли ароба аст. Ҳамин аробаро ки мегуфтанд ки каш рава ароба меравад, не? Аробаро ки ҳаракат ки накунӣ, ароба дар ҷош меистад. Ҳамин манам ба ҳазур менишастам ки ана чиз дар ютуб набурам ки одаморо ҳаракат мекунанд. Ва одаморо пеш одаморо чӣ хел мешуда бошам. Одаморо чӣ хел мекарда бошам. Модер ҳамаятӣ ман мегуфтанд ки ҳеҷ гоҳ ба гайби одамот кор накун. Бале. Модер ҳамаятӣ қисса карданд ки як мард бо писараш вай мекунанд. Падар ба писара ки зиндагиро омӯзонда мешавад. Мебаранд хар доранд. Дар хар 8 сол мешаванд. Одам мегӯяд ки харе ман ин кардам. Бо меравад мефармояд хар бача чӣ кор мекунад. Мегӯяд ин бача беақл буда, падараш пиёда худаш. Бача мефармад падараш ин падар бераҳм буда, писараша мегӯяд пиёда мондаст худаш бошад. Баъд охир хара пуштора мекунад, мегӯяд ки аниқ девона шудагаям. Баъд падараш ба писар мегӯяд ки диди мегӯяд чӣ гунае ки ту накунӣ инсонҳо барои ту гап меёбанд, гап мезананд. Ва ман насиҳатҳои модарам дар бихи гӯшам буд. Та чӣ гуна ки набошам, чӣ гуна рафторе накунам, чӣ гуна баромаде ки накунам, барои ман тамошобинон айбамро меёбанд. ва бинем ки мекобанду мекобанду мекобанд, ҳамин қадр мекобанд ки шавҳар дорид, хона дорид, дар дорид, фарзанд дорид, ҳамин чизҳои саволи шахсӣ ҳамин бояд натиҳанд ки одамо лекин мекобанду мекобанд. То аз кадом оилаи падару модар ки буд. Ман бо шумо мегӯям ки ман чӣ гунае ки хоҳам баромад мекунам. Бо забони русӣ, бо забони тоҷикӣ. Маро танқид накунед. Танқид мекарданд, бозам танқид мекунанд. Маро даҷҷолам гуфтанд, маро шайтонам мегӯянд, маро аҷина мегӯянд, маро мегӯянд кампири пир, аҷинаи чӣ гуфтам, бо аҷинаи солинавӣ гуфт рӯз яташ нест, аҷинаи солинавӣ. Бале, ман аҷинаи солинавӣ, ман снегурушкаи солинавӣ. Ба чӣ? Ба чӣ? худованд ба касе ки ҳунарро надодааст, маҳорати суханрониро, бахилӣ накунед. Мегӯянд ки гури бахил танг аст. Маро бародари хурдиам ҳамин гуна кард. Бародарем ки шаҳид шуд ку анаму маро ҳамин гуна вай кард ки баромад кун. Дар ҳамаи баромадҳои мактаб баромад мекардам. Ман ҳамсинфонам баромадам ку Саидбег ки Савригул дар ютуб нависам ку ҳамсинфонам ки ту ҳамсинфона бо нависен дар комментарӣ ки одамо бовар намекарда гӯш бовар кунанд. Бовар кардам накардам ба ман фарқ ба ман нест ки ман гуфти ҳамаятӣ модарам ки дар назди Аллоҳу таоло ман пок тоза бошам. Касе чӣ фикре ки мекунад кардан гиранд ки ту ба монанде ки монанди пайғамбар бояд сабр кунем. Монанди пайғамбар ҳеҷ кас сабр карда наметавонад. Ягон нафари мо монанди пайғамбар 100% мо шуда наметавонем. 50%, 40%, 60% мумкин шавем. Аз ин боло мо шуда наметавонем. Барои ҳамин ба насиҳат нагузаред. Маро на насиҳат кунед, на маслиҳатед. фаҳмидед? Ман шуморо чанд бор мегӯям, ҳазорон бор ки маслиҳат, насиҳати шуморо ман эҳтиёҷ надорам. метавонед комментарӣ нависед, комментарии хуб нависед ки ҳамин канали ман васеъ кушод шавад. наметавонед, мегӯяд хоҳоне ки надорӣ бадӣ накун. хоб лайк монед, чӣ мегӯянд, подписатсия кунед то ин ки канали ман ба пеш равад. барое ки як некӣ кунем ки ман ба пеш равам, ин хуб нест аз он ки бадӣ кардам. Ман ба насиҳату маслиҳати ҳеҷ кас ман эҳтиёҷ надорам, чунки ман алҳамдулилло ки бо падару модар ба вой расидам, алҳамдулилло ки дар роҳи рост ҳастам, алҳамдулилло ки дар дини ислом ҳастам. он ки дар асли мо бисёриҳо аз ислом баромада истоданд. Бисёриҳо аз ислом қабул мекунанд, мусалмон мешаванд, ин мебароянд аз ислом. ин дар ютуб ҳаст ки духтарак 6 сол ҳиҷоб пӯшид, аз ҳиҷоб баромад. ё ки уна узбек аз Узбекистон якта мард мусалмон христианӣ шуда поп шуда хутба мехонад. лекин алҳамдулилло ки ман дар дини ислом устувор ҳастам. Ман аз дунё мусалмон иншоалло ки хоҳам рафт. маро ҳамчун мусалмон эҳтиром кунед, ҳамчун тоҷик эҳтиром кунед, ҳамчун зан модар эҳтиром кунед, ҳамчун донишманд бо он тараф истад, бароманду хиратманди халқи ватан эҳтиром кунед. касе ки эҳтиром намекунад, суханҳои маслиҳату насиҳату қабеҳ менависад, ман онро заблокира мекунам. ман ба насиҳату маслиҳати шумо чӣ нестам. ҳар касе ки маслиҳат насиҳат дорад, дар худаш маслиҳат насиҳаташро кунад. Ба ман накунед. ба ман накунед. ман ҷои кор мехоҳам, ягон кас маро ҷои кор қад ёрдам кунед. ин ман ҷои кор ман ёрдам кунед, ҷои кор ёбам. дар фирмаҳои савдогарӣ не, ман дар фирмаҳо кор карда наметавонам. ман духтур, ман муаллимаи забонҳои хориҷӣ, ман массажист, кабинети массажистӣ барои занҳо метавонам кушоям кунам. ҳиҷомаам барои занҳо. ин корҳое ки ман аз шумо талаб мекунам, шумо хомӯш, дар насиҳат устухон надорам. забонатон устухон надорад. ба насиҳат кунӣ, маслиҳат кунӣ. ман маслиҳат насиҳати шумо эҳтиёҷ надорам. муҳтоҷ нестам. ман муҳтоҷи ҷои кор кофта истодам ҳозир. ё ки шавҳари хубе ки мисли ман бо амал дар
اسلام زندگی کنه بیاد مرا به همسری گیرد و زندگی کنیم. کنیم نمونه مرد. بعضی مردها زنکای پولدار میگیرن، زنکای خانه‌دار میگیرن، زنکایی که مردکا رو تامین کنن میگیرن، زنکایی که مثل من در یوتیوب برآمده میکردگی رو میخوان گیرن، زنکایی که اون فعالیت میکردگی رو در کنج خانه بشین گفته میگیرن. مرا یک مردی باید گیره که مثل من فعال باشه و در همه جا چی میگن فایدهش میرسیدگی باشه و مرا من نکنن. من حتی خیلی مرد که بیاد مرا بزنی گیره مرحمت میدان از دلیر اینی که جا میسد و چیزی که من میدونم همه رو با شما ما میگید. نصیحتی که من میدونم خودم چگونه باز نکنم، نصیحتی که خودم میدونم اون رو به من نکنید. همین قبیح ننویسین، سنگ نزنید. میگفتم مادرم میگفتم که ایاز قدر خدا شناس چرقه بابا داوود کس. من خودم رو قدردانی نکنم یه دیگه هیچ کس من رو قدردانی نمیکنه. من باید بگم که نکنید این کارو در وسی من صاف دیوانه خدمت میکنم. یک کس نیست که صاف دیوانه خدمت میکنید چیشو میگیرید اجرش رو. من صاف دیوانه خدمت کردم اومده ایستادم سال 2000 اینجا 26 سال شد. صاف دیوانه خدمت خلق وطن. شما صاف دیوانه با من رفتاری خوب کنید. ما خلق تاجیک خلق تاج بر سریم. تاج بر سر با زبان نه، با عمل تاج بر سر باید باشیم. فهمیدین؟ با عمل نشون میدین تاج بر سرتون که چگونه زنی مسلمان و دانشمند و برآمند و خردمندی وطنتان رو سخنهای خوب و نیک مینویسید، دستگیری میکنید. میندارم از شما هر نفرانی که کامنتر نویسین من از شما از زمین تو آسمان میندارم. هر نفرانی که لایک میمونید اینچ از زمین تو آسمان من میندارم. هر نفرانی که подписаться میکنین سعادتمندی دنیا قیام برای شما الله تعالی نصیب بر نفرانی که поделиться میکنید اینچ از شما میندارم از زمین تو آسمان. کسانی که تماشا میکنید این چونین من صدقه جاریه در نزد خداوند در دفترچه نوشته شده جمع شده رفته ایستاده است ان شاء الله. میندارم از شما.